داخل شهری رفتم نشدم و اومدم همین ساحل Сабагул Сафарова аз ҷавонияш қисса мекунад аз он ки чӣ гуна маҳз касби кулолгариро интихоб кард. Дар оилае ки холаи Сабагул ба воя расидааст, барои як духтари нозук беҳтарин имкониятҳо фароҳам буд. Имконияти зебову ороста гаштану дар донишгоҳҳои пешқадами кишвар таҳсил кардан. Барои ин падари Сабагул шароити хуби молӣ ҳам доштааст, аммо ба ҷои атру ороишу зебогӣ Сабагул хоку гилро интихоб кард. Акнун наздик ба 40 сол аст ки ӯ хоку гилро ба ашёи рӯзғор табдил медиҳад. 36 سال باز من این جانب در ساحه کلالی کار میکنم و وقتی که من این کار رو دیدم بیشتر به من این کار معقول آمد و تا حال در این کار من کار کرده ایستادم. шояд дар ҷумҳурии занони кулолгар ангушуморанд, чаро ки касби кулолгариро аксарият ба мардон хос медонанд. Аммо дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Армуғон Сабагул Сафарова ягона кулолгарзан нест. ҳамроҳ бо ӯ боз чанд бонои дигар ин шабу рӯзҳо дар ин ширкати кулолӣ саргарми коранд. Аллакай аз аввали сол фармоишҳои зиёд гирифтанд аз мизоҷон. Соли гузашта низ соли пурмаҳсулу бобарор буд, мегӯяд холаи Сабагул. سال گذشته کاری ما زیادتر بود چون که میزاجان به ما بسیارتر فرمایش دادن. برای میزاجان ما بیشتر تولک، تریلکه ها، هیکلچه ها و با زیاده از بسیار محصولات ها تیار کردیم. табиист ки ҳунари кулолгариро ҳанӯз аз асрҳои гузашта аҷдодони мо дар сатҳи касбӣ ва бо маҳорати хоса иҷро мекарданд. Он замон низ маҳсулоти кулолӣ ҳам барои рӯзғор ва ҳам барои тиҷорат истеҳсол мешуд. имрӯз ҳам новобаста ба пешравии илму техника кулолӣ нафъи хуби иқтисодӣ дорад, агар кулолгар маҳсулоташро аз сидқи дил ва зебо биёфарад. акнун маҳсулоти кулолӣ бештар ҳамчун армуғон омода мешавад, зеро дар рӯзғор камтар истифода мешавад. соли гузашта дар Тоҷикистон соли рушди сайёҳӣ эълон шуда буд ва ин тавонист ки шумораи сайёҳонро дар мамлакат то 2.5 маротиба афзун намояд. акнун ки ин иқдом бо 3 соли дигар идома меёбад, холаи Сабагул ва ҳампешаҳои ӯ итминон доранд ки дар ин муддат корашон боз ҳам рушду равнақ меёбад. аз ин марҳилаи 3 сола кулолгарони ин ҷамъият мисли дигар ҳунармандон хуб истифода бурданиянд то тавонанд ҳам фоида ба даст биоваранду ҳам ҳунарашонро ба таври шоиста муаррифӣ кунанд, то дар солҳои баъдӣ ҳам маҳсулоташон харидор дошта бошад.